Алейкум, бародари, на бачаҳои ваданасоз гуфта S21 камера ки на бачаҳои ваданасоз лайкора шапалоқ шап кунин. На наиш Samsung Galaxy S21 пачка навай салафан печайна, нархиш 5000 сомон. На салафанош кандаги нест, нархиш 5000 сомон. Шумо телефон биёрем, болои шумтен алиш мекунем, метем, хеле ҳам мешава. Наиш S20, наиш 3300 сомон. Наишам S21, ишам 5000 сомон. Ина бародаро, телефоно пачка пачка, бародаро, любой модел телефона дорем. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Сипона, бародаро. Ҳамаи дуконда бо 400 сим, 500 сими арзон, бародаро. Читон мефурад дига? Ина iPhone 13 Pro, бародаро, iPhone 13 Pro нархиш 1600 сомона. Як тайгаш мондага, бародаро, 17 18 овардем, як тайгаш мондага, бародаро. Як духтарак ая садия гуфта буд камера ки на духтарак ина тамошо кучхи навайса санж пачка. Рӯзи душанбе да духтаро ҳам хеле истифода мебарена. iPhone 13 Pro пачка нави бада 13 14 овардем, бародаро, камаш мондага. Не iPhone 12 Pro, iPhone 12 Pro нархиш 7000 сомона, пачка телефон. Наиш iPhone 11 Pro, наиш 5300 сомона. Наиш iPhone 11 Pro Max ай, пачка 5400 сомона, пачка пачка, бародаро. Магазини акай Сибон, ай ҳама дукон да 500 сими, 600 сими арзон, бародаро. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Сибон, бародаро. Шумо телефон биёрем, болои шумтен инҷа коми телефон, бародаро, любой модел телефона дорем. Redmi Note 11 Pro дорем, 128, оперативкаи 8, 2300 сомона. Наиш Redmi Note 11, нархиш 1800 сомона, 1800 сомон Note 11. Ина шумо телефонотона биёрем, болои шумтен хеле алиш мекунем, метонтона, бародаро. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Сипона, бародаро. Дархора бифаҳмем, бародаро, ки мақсад ози телефон нахелда намефаҳмем, телефона қимат мехарем. Наиш Samsung Galaxy A33, 128, оперативкаи 8, нархиш 2600 сомона. Наиш A52, 128, оперативкаи 8, 2500 сомона. Наиш A53, нархиш 3200 сомона, бародаро. Любой модел телефона дорем, бародаро. Магазини акаи Сипон, ай ҳамаи магазино да арзон iPhone 6, 7, 6, 5, любой модел телефон аст ина, бародаро, марҳамат, тамошо кунед.